Чаро ин қадар ғамгинона чарх зада истодаӣ? Чӣ дард дорӣ? Ҳеҷ гапе нест, хубам. Йигит, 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 чӣ шуд? Чаро ҳайрон шудӣ? Йигит, ҷавоб деҳ охир. Бачаҳо, маро мешунавед? Йигит, ту маро мешунавӣ? Йигит, ба ту мегӯям, дар дарун чӣ дидӣ? Як дӯсти наздикамро. Кӣ буд аз он дӯсти наздикат? Бачаҳо, чӣ шуд? Магар чизе дар назари ман намудор шуд? Намедонам, сардорам. Йигит, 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 маро мешунавӣ? Худоё, Худоё, Худовандо, ҷавоб намедиҳад, ҷавоб намедиҳад. Мумин ва Чингиз, одами пеши дарро гиред, либосҳояшро Алӣ бипӯшад ва баъд дар назди дар навбатдор истад. Итоат, сардорам. Марди дар дарун бударо мешиносӣ? Бале, собиқ полис. Ҳамсабақам буд. Ӯро мурда фикр мекардем, аммо зинда будааст, вале дар миёни хоинон. Худоё, Худовандо, девона мешавам, девона мешавам. Хуб, аммо дар миёни ин одамон чӣ кор дорад? Кош ки медонистам, кош ки медонистам. Барои зинда буданаш шодам, вале барои ҳамроҳи хоинон буданаш ғам мехӯрам. Намедонам чӣ кор кунам, намедонам. Аслиҳа то ҳол наомадааст? Каме дер мекунанд. Чӣ хел кор мекунед шумо? Чаро дер мекунанд? Беҳуда номадро барот нагузоштаанд. Каме ором шавӣ хуб аст. Гӯш кун, ту чӣ гуна шуданамро ҳақ надорӣ ки бигӯӣ. Аз оне ки мегӯяд ки ором шав, коратро анҷом деҳ. Чӣ хел дер меоем? Як соат шуд инҷо интизорем. Мисли кӯдакҳо ҳама инҷо ҷамъ шуданду бозӣ доранд. Зуд ба инҷо биёед. Ман ки хостам, пас ягон коре номумкин намешавад. Фаҳмидӣ? Як соат шуд овоз мебарорам. Чаро ҷавоб намедиҳӣ? Телефон нуқсоне дорад? Нуқсон дар телефон нест, сардорам. Дар дохил аст. Дар дохил чи аст? Беҳтараш худатон бубинед. Аҳмақ, суханро дароз накун. Ман ки меоям гуфтам, меоӣ. Йигит, ин чӣ хел мешавад? Ман нафаҳмида истодам. Мемду зинда аст? Зинда буданаш албатта хуб аст. Гапро дароз накун, ба ту гуфтам. Лекин бо ин одамҳо ҳамкорӣ доштанаш, бо хоинҳо буданаш маро ҳайратзада кард. Эй аҳмақ! Намедонам ки чӣ бигӯям. Ман ҳам ҳамин хел. Чӣ кор мекунем, сардорам? Чӣ кор мекунем? Намедонам. Айни ҳол чизе намедонам. Инҷо ки омадӣ, ҷавоб хоҳӣ дод. Маро шунидӣ? Лаънатӣ! То саҳар дар инҷо мешаванд. Чаро ин қадар дер? Вақте ки омад, худат мепурсӣ. Пас чӣ кор мекунем? Чӣ хел чӣ кор мекунем? Маҷбур меистем. То субҳ шудан як соат вақт аст. Фаҳмо, интизор мешавем. Мумкин тавлаҷӣ ҳам то саҳар шавад. Дар нақша тағйиротҳо шуданаш мумкин. Оҳо, тавлаҷӣ ҳам баромада ба инҷо ташриф меорад. Аҷоибот. Сардорам, шунидед? Дар бораи тавлаҷӣ ном нафаре суҳбат доранд. Пагоҳ ба инҷо меомадааст. Дар бораи асли ҳам сухан карданд. Чӣ кор мекунем? Мо ҳам дамидани субҳро интизор мешавем. Тавлаҷиро ҳам мебинем. Агар дар он будаҳо берун баромаданӣ шаванд, мудохила мекунем. Фаҳмо. Хуб, чаро интизор шавем? Онҳо дар дарунанд, ба фикрам дароем беҳтар мешавад. Сардорам ҳақанд. Бе ин ҳам онҳо дар доманд. Беҳтараш интизор мешавем. Набошад бармегардему интизор мешавем. Хайри, ту чӣ кор мекунӣ? Хайри, нагӯ, Отиф, нагӯ. Ман фарзанди падарат ҳастам. Дар бозӣ нестем, дар адои вазифаем, дар амалиётем. Маро сардор мегӯӣ. Ту боз сар кардӣ. Дар ҳама ҷо туро роҳбар нависанд, чӣ мешавад? Бас, бас. Ту беҳтараш нақшаро бигӯ. Ҳозир як барномаи телевизионӣ сабт мекунем. Ман рӯзноманигор, ту бошӣ наворбардор, чунки ту, Отиф, бо ин афтат иштиҳои ҳамаро мегурезонӣ ва кӯдакҳоро метарсонӣ. Ту чиҳо мегӯӣ, бародар? Хомӯш. Дар навор чӣ гуна истоданро ту намедонӣ. Танҳо ба мисли ман бояд зебо, боақл, шӯх ва диққат ҷалбкунанда бошӣ. Отиф, ту мисли одамони кайҳонӣ ҳастӣ. Барои ҳамин ту наворбардору ман рӯзноманигор. Эй бародар, ту чиҳо мегӯӣ? Як ака, ку инро дор. Аз ҳамин ҷо дида мебароем. Салом алейкум. Дарун намедароем. Бубин, ҳамаро ҷобаҷо кардам. Ту ором бош, ором бош. Яъне аз ҳамин ҷо ҳам мешавад? Эле ҷонам, аз ҳамин ҷо ҳам мешавад. Шуд акнун. Зуд кор кун, гап назан. Бин, бин, омадам. Дар ин ҷо буданамонро аз куҷо хабардор шуданд? Таъриф кунӣ нашавад, ташкил кунанда манам. Ташаккур, ташаккур дӯстон, ташаккур, ташаккур дӯстон, ташаккур, ташаккур дӯстон, ташаккур, ташаккур. Бори дигар, бори дигар ташаккур. Ҷаноб, ягон чиз гуфта метавонед? Оид ба роҳбариятон ба ҳайси раиси ҳизби қувваҳои миллӣ чӣ мегӯед? Дӯстон, қаблан оид ин мавзӯъ шарҳам дода будам. Ман то имрӯз боре фикри вазифаро накардаам, лекин баҳри ватан ва миллатам барои ҳама гуна вазифа омодаам. Мо дар мотами сардорамон сермед ҳастем. Дардаш ҳоло аз синаамон тоза нашудааст. Чӣ хеле ки қайд кардам, ман ба ҳар нафаре ки зери таъхир қарор дорад, ба ӯ хизмат мекунам. Ман ошиқи вазифа нестам, як нафари даъвогар ҳастам. Ҳаргиз мисли лошахӯрон мунтазири фурсат намешавам. Ҳамааш дар тӯли ду-се рӯз ҳал мешавад, дӯстон. Ҳамин қадар кифоя аст. То дидан, ташаккур, ташаккур. Саломат бошед, то дидан. Кубилай сарвазир, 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 Кубилай сарвазир. Касе ҳам намеояду намеравад. Каме дигар интизор мешавем. Ҳис мекунам, ки маҷбурӣ ба амалиёт мегузарем. Ба фикрам, интизорӣ бас аст. Хоҳиш, хеле хоҳӣ, мемдоро ҳам мегирем. Илтимос, ба ӯ коре макун. Агар ноилоҷ бимонам? Коре бикун, ки ноилоҷ намонӣ. Ӯ дӯсти мост, намедонем, ки Ба сараш чӣ омадааст? Надониставу нофаҳмида дар якум фурсат мепаронем агар. Рост мегӯед, сардорам. خز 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 خز! بچه‌ها خزد خزد! زود زود باشد! ҳоло ҳам наомаданд. Касе наомад. Берунро бисанҷ. Ба машомам бӯи бад меояд. Бӯи ҳоҷатхона. Ака, инҷо одам нест. Чӣ хел нест? Иҳота шудем. Ҳама ҷояшро гирад. Нагузоред, ки дарун дароянд. Ҳамашонро кушед. Нагузоред, ки дароянд. Ватоз, роҳ гард. Эҳтиёт кунед, эҳтиёт кунед. Ишим! Ишим! Ишим, ҳоло чӣ тавр аст? Тоқат кун, Ишим, туро аз инҷо мебарорам. Хеле дер шудааст. Ишим. Номардҳо! Сардорам, тирпаронӣ тамом шуд. Ба дарун дароем. Майлаш. Бачаҳо, дарун медароем. Фақат эҳтиёт бошед. Асад, ту назди Ишим бимон. Шумо инҷо бимонед. Амнияти атрофро таъмин кунед. Сабил монад. Йигит! Сардорам! Аз ин тараф гурехтанд. Ин тараф гузар. Биё равем, онҳо бисёрианд. Боз гуфтанд, ки ту ҷасур ҳастӣ. Ҳоло вақти киноя гуфтан нест, вазъият чунин аст. Биё, рафтем. Рафтем, рафтем, зуд бош. Хуб астӣ? Хубам. Каме пештар Менду ба тарафи мо тир холӣ кард. Афсӯс, ки ҳа. Ба ақиб кӯмак равон кунед. Ба кадом тараф рафтанд? Ба тарафи чап рафтанд. Зуд бош, сардорам. Рафтем, сардорам. Роҳ гард, роҳ гард, роҳ гард. Дар инҷо ҷудо мешавем. Йигит, чӣ кор мекунем? Намедонам, сардорам. Росте намедонам. Ҷураҷон, ҳеҷ ақлам намегирад. Охир девона мешавам. Ба ин одам чӣ шудааст, сардорам? Бо ӯ чӣ кор карда бошад? Инро ба ғайр аз Мемду касе намедонад. Дӯсти наздиктаринам, касе ки мисли додарам аст, акнун мехоҳад моро бикушад. Охир ин чӣ гуна кор аст? Зуд бош, йигит. Нопадид нашуда инҳоро ёбем. Силоҳатро парто. Мемду, чӣ кор мекунӣ? Магар маро нашинохтӣ? Шинохтам. Барои ҳамин силоҳатро мегирам. Мемду, ба ту чӣ шуд? Туро мурда медонистам. Ҳоло ҳам мурдаам. Мурдае ки зиндагӣ мекунад. Дӯстам! Парто силоҳатро. Наҷиб сардорро раҳо кун. Сар надиҳам чӣ кор мекунӣ? Дӯстам, намедонам ба ту чӣ шудааст. Бо ту чӣ кор кардаанд намедонам. Лекин маро маҷбур накун ки коре намехостаамро бикунам. Силоҳатро парто. Биё одам бар ин суҳбат кунем. Ягон мавзӯи суҳбат нест. Ҳаракати ноҷо ки кардӣ, Наҷиб сардор мемирад. Агар хоҳам туро бо як тир мекушам. Хоҳӣ бисанҷ. Сардорам, иҷоза диҳед. Инро бигир. Мон, мон, мон инро. Мон ба гӯшҳоят мон. Ҳайратзада бар ин нигоҳ накун. Онро дар гӯшҳоят мон. Ҳамин хел. Ана ин тавр. Акнун пахши зинда сар мешавад. Бале, бояд бо диққаттар бошем. Тамошобинони муҳтарам, ба барномаи мо хуш омадед. Имрӯз дар барномаи мо меҳмонони қадрдон иштирок доранд. Яке аз олимони машҳуре ки ҳамаамон мешиносем, оғои Кая Мининг мебошад ва меҳмони дигар нафаре ки солҳои дароз бар зидди террор қаҳрамонона хизмат кардааст, оғои Қубилай Шоҳин аст. Ҷанобон, хуш омадед. Хуш бошед, ташаккур. Аввал дар бораи суиқасди Сермет қаҳвачӣ ҳарф мезанем. Аввал сабтро тамошо мекунем, баъд аз он якҷо мешавем. Мемду, ба худ биё. Ин манам, Наҷиб сардор. Чанди сол бо ҳам кор мекардем. Ба йигит ту ман чӣ гуна равон мебинӣ? Шербачам, апаи ҳунарата кӯдакҳоро ба ёд ор. Дӯстон, Раъноро ба ёд ор. Магар мо барояд арзише надорем? Хомӯш! Мавзӯъро дароз накун. Ту чӣ кор карданӣ ҳастӣ? Бо он террористон чӣ алоқае дорӣ? Кореро ки бояд бикунам, ҳамонро мекунам. Касе дар пешам 5 дирҳам қадр надорад. Фаҳмидед? Ман одами мурдаам. Шумо ҳам дар пеши чашми ман аз мурда фарқе надоред. Бале, тамошобинони азиз, наворро ҳамроҳ тамошо кардем. Нафари волои сиёсатмадорамон қурбони суиқасд шуд. Оғои Мелик, аввал аз шумо оғоз мекунем. Дар бораи ин ҳодисаи бетолеъ чӣ мегӯед? Ҷаноб, рости гап чӣ гӯям намедонам. Як сухан аст. Омадани панҷшанбе аз чоршанбе маълум аст. Мо ҳамин аҳволро паси сар дорем. Дар кишвар ғавғои бузург аст. Аммо давлат коре намекунад. Эътирозгаронро маҳкум мекунанд. Ҳар рӯз одамҳо мемиранд. Намедонам ба куҷо равем. Ҳукумате ки мехоҳад сарқонунро аз байн бардорад, оқибаташ чӣ мешуда бошад? Худатон андеша кунед. Барои мисол Исмат Инунуро меорем. Бале, бале. Чунин барбод додани ҳукумат аз тарафи халқ ва қувваҳои зинда маъмулӣ аст. Исмат Инуну бо нияти хайр Аднан Мендересро огоҳ кард. Аммо Аднан Мендерес ба ин огоҳӣ аҳамият надод. Мендерес хост ки сарқонунро аз байн бибарад. Дар охири кор кишварро ба боғи ҳайвонот табдил дод. Дар охир гуфтаҳои Инуну баромад. Ҳамин хел халқ халқашро дар як ҷо ба қувваҳои зинда маҳалла ба маҳалла, кӯча ба кӯча гурӯҳе таъсис дода 27 майи соли 1960 ба табаддулот даст зад. Ба фикри шумо чӣ бояд кард? Ман ҳамаро ба мисли соли 60 кӯча ба кӯча, маҳалла ба маҳалла ба эҳё даъват мекунам. Дар муқобили ҳукуматдорон таслим намешавем. Ҳоло эҳтиёҷ ба рӯҳи сиёсӣ дорем ки халқро барои дигар ба ҳаракат дарорад. Ин рӯҳ оғои қубилаи Шоҳин аст. Вай! Кай оғоз мекунем, Мотиф? Каме дигар сабр кун. Вақти суханронии Пикас ояд, он вақт бомбаро метарконем. Албатта. Мемдо, маълум аст ки инҳо бо ту чӣ коре кардаанд. Бубин, ман силоҳамро мегузорам. Ман бародари туям. Ман туро паронда наметавонам. Наҷиб сардорро сарде. Силоҳатро ба ман дароз кун. Агар хоҳӣ дар пешониам парон, лекин аввал гап занем. Аз барои Худо гап занем. Як қадами дигар бимонӣ раҳм намекунам, йигит. Ист дар он ҷо. Йигит ист. Вақташ омад. Мемдо, маро гӯш кун. Ягон чизе гӯш кардан нест. Ҳар дуятон ҷоғатонро маҳкам нигоҳ доред. Шу дӯстам, ором бош. Ман истодам. Калимаи бемаънии дӯстамро дигар ба забон нагир. Гӯш кун, додари зебоям. Худо мададгори ин кишвар бошад. Намехоҳам ки фалокат бишавад, аммо ҳама медонад ки гурӯҳҳои террористӣ дар ин шаҳр чӣ корҳое анҷом медиҳанд. Фардо ё пасфардо бомбаҳо таркад чӣ? Ҳар рӯз даҳҳо, ҳазорҳо нафар бимирад. Дар ин ҳолат мо дар канор истода наметавонем. Бале, инҳо танҳо аз кӯчаҳои Бейрут, Ғазо, Қоҳира ва Шом дастгирӣ меёбанд. Магар дар Анқара, Истанбул ва Измир нафарони дастгирӣ мекардагӣ нестанд? Мутахассисони зидди террорро огоҳ мекунанд. Гурӯҳҳои махфии шарт нишон додани ҳастиашонро оғоз карданд, лекин ҳукумат дар хоб аст, боварии кас намеояд. Фардо роҳзанҳо роҳзанӣ кунанду зан ва духтарҳоямонро асир гиранд, он вақт бедор мешаванд. Дар ин кишвар оид ба амният ҳарф задан мумкин аст? Гурӯҳбандии шаҳр тамом шудааст ва агар ҳуҷумҳои террористӣ бо суръат давом гирад, он гоҳ чӣ кор мекунанд? Ҷаноб, касе медонад, ки ҳукумат дар куҷост? Ҳа, медонад касе? Ҷаноб, инҳо раванду дар Лубнон, Сурия, Фаластин ва дар Миср сарвазир шаванд. Инҳо тарафдори халқро ҳақ намеҳисобанд. Ман ҳақ нестам? Ту ҳаққӣ. Агар ба шаҳрҳои ин кишвар ваҳми террор ворид шуда бошад, маънои онро дорад, ки ҳукумат қонунияташро гум кардааст. Кубилай, сарвазир, Кубилай, сарвазир, Кубилай, сарвазир, Кубилай, сарвазир, Кубилай, сарвазир. Ҳоло гап задан Ту ҳамаро дуруст кардӣ? Бале, бале. Мавзӯи ҷолибтарини пикатро интихоб мекунам. Ба худо дар ҳаяҷонам. Мардум пикатро нопухта мехӯранд. Хомӯш, шуд, ором бош. Оид ба амният ҳарф зада намешавад. Сардорам! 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 Ҳолатон хуб аст? Сардорам, маро мешунавед? Ҳоло навбат ба сабте, ки дар бораи Қубилаи Шоҳин омода шудааст, пешкаш мекунем. Чӣ хеле ки қаблан гуфта гузаштем, солҳои зиёд бар зидди террор хизмат кардааст. Фикр мекунем, ки ин навор барои тамошобинон фурсати аз наздик шинос шуданро медиҳад. Акнун, тамошобинони азиз, ин сабтро якҷоя тамошо мекунем ва баъд аз он суҳбатамонро давом медиҳем. Зудтар, Отиф, вақташ омад. Зуд, зуд, зуд бур. Бале, хайре, ҳама омода. Ҳозир пахш мекунем. Се, ду, як. Пахши мустақим. Куштани Сермет пас аз куштани Узал амалиёти бобароре буд, ки дар сатҳи воло бударо аз байн бемонеагӣ бардоштем. Бачаҳо, Кубилай Шоҳин аст. Сард шуда ҳама вақт мегӯям, ку интихоботи соли оянда аз намоиш медиҳед тамом аст. Ё давом, ё ин ки тамом. Нафаре, ки монеаи нақшаҳоямон мегардад, ё ба куҷо баромад? Намоишҳои решаашро қоқ мекунем, ё тариқи марг аз дунё гуселаш мекунем. Надими, чӣ гап аст? Ба мо дом омода карда истодаӣ. Намедонам, сардорам. Рости, қабул кардани ҳизби қувваҳои миллӣ барои ман каме душвор мегардад. Чӣ гап шуд? Чаро чунин фикр мекунед? Маълум аст, ки аз боло Ин овоз аз куҷо меояд? Охир ягон коре кунед, аз барои худо. Чӣ гап аст? Сардорам, шумо хавотир Ин овозро ки пахш кард? Бо як зарб қоқ мекунем. Ин одам чӣ мегӯяд? Мегӯяд, ки Сербетро Наҷотбахш гуфта шуморо оғӯш мегирам. Қубилаи Шоҳин Сернейтро куштааст. Шуморо ҳамчун наҷотбахш ягона номзад пешниҳод мекунем. Сардорам, маро мешунавед? Чашманотонро кушоед, кушоед чашманотонро, илтимос. Сардорам, ҳолатон чӣ тавр аст? Сардорам, маро тарсондед. Ку, хезед, биёед, хезед. Сардорам, лаҳзае фикр кардам, ки шумо рафтед. Еге тир медаромад, ин қадар дард намекард. Саломатиятон хуб аст? Саломатиам хуб нест. Мемдуро дар ин ҳолат дидан пас чӣ хел хуб мешавад? Рост мегӯед, сардорам, ман ҳам ҳайронам. Ба ин одам чӣ шуда бошад? Намедонам, ё бо мо бозӣ дорад, ё бо онҳо бозӣ дорад. Агар ин бозӣ набошад чӣ? Он вақт куллан маҳв мегардам. Биёед, хезед, хезед, инро ҳатман мефаҳмем. Надим, чӣ шуда истодааст? Зуд рафта бифаҳм. Фитна аст инҷо. Надим, ягон коре кун. Бачаҳо, хоҳиш мекунам, сабтро аз пахш гиред. Сард шуда истодааст. Чие ки набошад, дарҳол ҳал кунед. Охир тамоми халқ моро тамошо дорад. Ин чӣ шармандагист? Касе ин корро карда истодааст, ёбед. Шумо маро асабӣ кардед. Чӣ шуд бачаҳо? Ва тозро дастгир карда тавонистед? Сардорам, афсӯс ки ҳодисаи ғайриинтизор рух дод. Чӣ гап шуд? Рафиқе доштем ки якҷоя кор мекардем. Мемду. Ӯро дидем. Мемдуҳро? Ӯ магар намурда буд? Бале, намурда аст. Вале мутаассифона бо Ваттос дӯсти ҷонӣ шудааст. Ё Аллоҳ, ё Аллоҳ. Ешим дар куҷост? Ӯро намебинам. Йигит, Худо раҳматаш кунад. Ҳамроҳи Ешим 5 шоҳиди дигар дорем. Бигӯед то ба оилаашон хабар диҳанд. Чизе ки лозим бошад анҷом диҳанд. Итоат сардорам. Мемду бо онҳо чӣ кор дошта бошад, шумо намедонед? Афсӯс ки ягон хабаре надорем. Дар ҳақиқат одами оташ будаӣ. Рӯи рост Наҷибро паррондӣ. Чаро инҷо омадем? Каме дертар моро аз инҷо мегиранд. То ин дам мо туро мурда медонистем. Ту чӣ гуна аз он садама раҳо ёфтӣ? Худоё, ин девона чӣ кор мекунад? Мемду, нияти ин одам хуб нест. Девонаро сигнал додем, барои ҳамин чунин рафтор мекунад. Ин девонаро гузар, илтимос. Мемду, диққат кун. Чизе ба ёд надорам, аммо нафаре ки маро халос кардааст, дастгираш кунам, буғӣ мекунамаш. Ту бо ман бозӣ намекунӣ? Ҳолати Наҷиб сардорро дидӣ? Ба гуфти ту бозӣ дорам? Сипар доштааст. Ту медонистӣ? Не. Дурӯғ мегӯӣ. Ба фикрам медонистӣ. Медонистӣ ки намемонад, барои ҳамин паррондӣ. Ту чиҳо гуфтанӣ ҳастӣ? Рӯи рост гап зан. Исто, Мемду, маро нафаҳмидӣ. Чиро нодуруст фаҳмидам? Маро дурӯғгӯ мегӯӣ? Агар мард бошӣ, рӯи рост бигӯ. Ӯро ҳам мекушаму ба сари ту ҳам мепаронаму ба баҳр мепартоям. Аз ман чизе напурс. Чизе ба ёд надорам, гуфтам, ба ёд надорам. Намедонам гӯям, пас намедонам. Ту маро фаҳмидӣ? Фаҳмидам, фаҳмидам. Ором шав. Ҳама хуб аст? Хуб аст. Хуб. Пас марҳамат кунед, ҷаноб шуморо интизор аст. Коре карда Мемдуро бояд ки ёбем. Ёфтан кифоя нест, сардорам. Бояд фаҳмем ки чӣ ҳодисаҳоро аз сар гузаронидааст. Одами дидам он Мемду буд, аммо намедонам. Рафтору нигоҳаш аҷоиб буд. Ба ягон амалиёт дучор нашуда бошад? Шояд, сардорам. Ҳама чиз шуданаш мумкин аст. Дар ин қадар вақт чиҳо аз сараш гузашта бошад, ҳама чиз шуданаш мумкин аст. Интихобот наздик шуда истодааст ва мемдуе ки асабҳояш вайрон шудааст истифода мебаранд. Ҳам корманди амниятӣ ва ҳам ба навор хело серҳаракат менамояд. Шояд нафаре ӯро аз боло истифода карда истодааст. Ман ин хел фикр дорам. Собиқ ходими амният, полис, ҳамчунин далеру нотарс. Сардорам, чунин одамро кӣ намехоҳад? Одамҳо корро медонанд, дар ҳақиқат медонанд. Тамошобинони муҳтарам, маълум ки нафаре хост ба мо шӯхӣ кунад. Шармандаро бубин. Ростӣ барои шӯхии бемаънӣ аз шумо узр мепурсам. Биёед дӯстон, ҷавобашро аз инҳо гиред. Ин аҳволро бибин. Дар рӯзи равшан ба мо дурӯғ мегӯяд. Куллан як нофаҳмист. Он чизе ки шунидед сохта мебошад, сохта корӣ. Тамошобинони азиз, аввалан аз оғои Қубилай Шоҳин, пас он аз шумо узр мепурсам. Номарди дурӯғязабон. Биёед дӯстон, аз инҳо ҷавобашро бигирем. Биёед ба дарун медароем. Хуни роҳбари сермед дар замин намемонад. Роҳ гардед, роҳ гардед. Надим, ҳама чиро барбод додӣ. Каллаатро мегирам. Ҳайф бодо, Надим, ба пешто омадем, як коре кун. Дар ҳол аз инҷо мебароем. Надим, ту коре карда ин масъаларо ҳал кун. Хуб шудааст. Майлаш ҷаноб. Зуд бош, зуд, зуд, зуд бош, зуд бош. Роҳ гардед. Гурехтем, гурехтем. Шуда бош. Отиф, шуд. Дигар шаба каром. Тамошобинони муҳтарам, эътирози мардум нисбати Қубилай Шоҳин зиёд шуда истодааст. Вақте ки сабти овозаш пахш мегардад, ҷавонони миллатгарои тарафдораш ба қаҳру ғазаб вориди толор шуданд. Шармандагӣ, кӣ инро карда метавонад? Кӣ мекунад? Танҳо кори йигит аст. Ҳамаи нақшаҳоро барбод дод. Дӯстон, ходими сардарони сермед ҳамин номард аст. Гафед ӯро, занед ӯро, занед! Полис! Гурги! Гурги! Кушед ӯро! Занед ӯро! Истед, бачаҳо, истед! Юридит! Полис! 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 Юридит! Полис! Юридит мекушад! Гап назан, аҳмақ! Ҳама чизро шунидем. Агар ин туҳматгароро дастгир кунам, мекушамаш! Мекушам! Як тараф истед! Отиф, полисҳо ҳам омаданд. Вазъият хеле тезу тунд шуд. Оғои Пикас аз он ҷо барояд зинда хуб аст. Нагурезад, хапед ӯро! Зудтар бош! Зудтар! Зудтар бош! Зудтар! Хуб, Отиф ҷонам, вақти гурехтан ҳам омад. Оҳиста оҳиста бояд дур шавем аз ин ҷо. Тавба, рост мегӯӣ. Оғои Хайрӣ, якум бор бо ту ҳамфикр ҳастам. Марҳамат сардорам, шумо аз пеш. Албатта, аввал ман мебароям. Зуд бошед, газро зер кунед, газро. Ягон нафар фикри халосӣ ёфтан аз ин ифлосиро дорад? Каямник ба телевизион мебарояд, полисро айбдор мекунад, аз гузашта мисол меорад. Ҳамин хел сафед мегардем. Полис барои раҳоӣ ёфтан аз ин ифлосӣ як сол кӯшиш мекунад. Фикри хеле хуб. Барои оянда чӣ фикр мекунед? Аз ин пас тарафдории Пикасро хостан худкушӣ аст. Ба фикрам ҳаёти сиёсиаш тамом шудааст. Орзу, ту чӣ мегӯӣ? Ба фикри ман, орзуи сарвазир шудани Пикасро кардан ғайриимкон аст. Пас вазифаро ту ба уҳда гир. Вазъияти ҳизб чӣ гуна аст? Мардум чӣ фикр мекунанд, дарҳол бифаҳм. Шояд мувофиқи сухани барот аз ин кор даст кашем. Ба ҷои Пикас нафари дигарро бояд ёбем. Фаҳму, сардорам, бо иҷозати шумо. Дар арафаи интихобот Ба ҳодисае ки садои баланд дорад эҳтиёҷ дорем. Ҳар дуятон баъд аз ин нафарони бовариноки манед. Дақиқтар аз мо чӣ мехоҳед? Корҳои гурӯҳбандии террориро дар шаҳр тамом кардем. Шумо бо онҳо кӯмакҳои стратегӣ ва ташкилотӣ медиҳед. Чӣ кор мекунанд? Солҳои тӯлонӣ бо гурӯҳҳо фаъолият мекунем ва ҳоло дар қуллаем. Исьён мебардорем ва ҳатто шаҳрҳоро ишғол мекунем. Ана баъзе аз он нуқтаҳо. Гӯш кунед. Аз осонтаринаш оғоз кунед. Интихоб ҳаққи шумост. Ака, тарафдоронат зиёд. Мардум моро 1 километр пеш карданд. Инҳо одамони бесоҳибанд. Ба куҷо меравем? Рост рав, дертар бароят мегӯям. Гир инро, роҳат мебахшад. Ташаккур, намехоҳам. Ака, об. Намехоҳам, гуфтам ку, ба пеш нигоҳ кун. Зуд. Ана ҳамин ҷо. Зиндонро мегӯӣ? Бале. Барои чӣ зиндон? Аз роҳи асосӣ дур аст. Зуд мудохила карда наметавонанд. Ҳатто пӯшида. Дар атрофаш бинои калон нест. Дар назар ҷангал аст. Лозим ояд гурехтан осон аст. Ҳатто аз зиндониён кӯмак мегирем. Онҳо ҳам пулро дӯст медоранд. Хеле хуб. Гуфта будам ки интихоб аз шумост. Духтарам, аҳволат чӣ хел? Хубтар шудӣ? Ташаккур ба шумо. Шумо ҳам дардро набинед. Хеле нозук санҷед, азиза хонум. Дарди худатонро фаромӯш кардеду аз саломатии наберам мепурсед. Эҳ, оғоҷони Сино, вазъият хеле омехта аст. Намегузоранд ки одам бо дарди худаш овора бошад. Агар коре аз дастамон ояд, аз шумо дареғ намедорем. Ношуда мешавад, оғо. Мебинед ки ҳуҷҷатҳои кишварро аз дасти қувваҳои ақиббар ба хотири дубора соҳиб нашуданашон мегирем. Бар муқобили онҳо то он ҷоеро ки қувваамон мерасад, дар ҳама ҷо ҷангро оғоз мекунем. Шумо чӣ кор кардани моро бигӯед, бас аст. Чӣ ман, чӣ Нурбону ва чӣ Синон кори аз дастамон омадаро мекунем. Албатта, албатта. Албатта, азиза хонум, шумо амр кунед, мо ба ҷо меорем. Оташи табаддулотро доимо дар лагерҳои донишгоҳҳо афрӯхтаем. Дар ҳар қадамамон натиҷа гирифтаем. Имрӯзҳо ҳамон нақшаҳоро амалӣ карданием. Ҳатман нақшаи амаликунандае доред. Мушовири амниятии сарвазир дар факултаи ҳуқуқ конфронс медиҳад. Барои ҳамин фурсатро ғанимат бояд дод. Бале. Аввал воситаи ахбори оммаро ҷамъ кард. Одам ки омаду суханрониро сар кард, мо ҳам саҳнаамонро нишон медиҳем. Яъне бо ташаббуси ҷавонони ватандӯстдор саҳна нишон медиҳанд. Хавотир нашавед. Ман рафиқҳоямро ташкил мекунам. Мушовирҳоро намегузорам ки сухан гӯянд. Ана ҳамин аст ҷавобе ки ман интизораш будам. Азиза хонум, мо ҳама фардҳои оила дар итоати амри шумоем. Худ мебинед ки бо дӯстони набирам чӣ гуна оши палав тайёр мекунем. Тамоми мардум пухтани оши палавро аз мо ёд мегиранд. Оши махсус бо тарзи нави пухтан, оши як ба як. Аҷоибот, сардорам. Лекин аз шумо хоҳише дорам. Дар ин кор гурӯҳи чапро истифода мебарем. Як муҳити чап омода мекунем. Маълум накунем ки дар ақиби кор мо мебошем. Агар ҳукумати кунунӣ ҳимоя кунад, он гоҳ суханони марг ҷавонон ҳаққи рафтори демократӣ надорад, чун болои сӯхта намакоб мекунем, ҳатто шодӣ мекунем. Ин малахакҳо боз дар фикри чӣ бошанд? Шумо чӣ кор карданамонро бигӯед, боқӣ корро худамон мебинем. Ҳамин хел не, Мурод? Албатта. Ин ақибмондаҳо на донишгоҳҳоро ва на ақли ҷавонҳоро наметавонанд зери таъсири худ бигиранд. Медонед чӣ? Ман ҳеҷ нафаҳмидам ки ҳамин духтарҳои зебо чаро худашонро ин қадар пинҳон мекунанд. Чӣ мантиқе дорад? Зебоиро бояд нишон дод, на ин ки пинҳон. Ҳатто чунин занҳоро дида дардам боз зиёд мегардад. Оғои Синон, магар ман ҳақ нестам? Ман ҳам як чиз бигӯям. Боз беҳудагӯӣ накунӣ. Беҳудагӯӣ намекунам. Сухани аз қадам боло мегӯям. О, кани бинем чӣ мегӯӣ? Мегӯям ки бо кори мардум чӣ кор доред шумо? Он нафар чунин гуфта бошад, хоста бошад, дардаш ба шумо чӣ дахл дорад? Ҷонакам, ин хоси ҳам асрӣ аст. Онҳо таҳти фишорҳо чунин амал мекунанд. Мо ки озодии онҳоро мехоҳем ва барои ин ҳам амал мекунем. Ҳатто мо мехоҳем ки онҳо бисёр хонанду меҳнат карда соҳиби вазифа гарданд. Дадам мегуфт ки пешравӣ аз илмомӯзӣ ва меҳнат кардани зиёд вобастагӣ дорад. Хоки замин чӣ қадар ки хуб бошад, то накорӣ ҳосил намедиҳад. Сари одам низ ба замин монанд аст, то накорӣ фикр намедиҳад. Ту кордор нашав, Алперин. Ту ҳоло ҳеҷ чизро намефаҳмӣ. امشب هم به خانه سینان آمدیم باز. خدایا مرا از شر شیطان نگاه بدار. Кӣ мешавад? Пайрави падар. Шинед, ман мебинам. Боз чӣ мехоҳӣ, а? Оғои Синон, албатта хоҳиши дидани рӯи хунукат нестам. Ба дидори духтарам омадам. Ҳоло ҳам нафаҳмидӣ, а? Ӯ туро дидан намехоҳад. Хайр, шабат хуш. Рав. Гӯш кун маро. Чандин дурӯғ гуфта духтарамро бар муқобили ман гузоштӣ. Мисли молдузде духтарамро аз беморхона дуздидӣ. Бас будагист. Намехоҳам ки садо барояд. Бо духтарам гап мезанам. Гапро дароз накуну, як тарафист. Инро бигир. Ҳаққи хизматат. Охир ин пули калон аст. Гир, гир, шарм накун, ҳаққи ту зиёдтар аст. Не, ман корамро кардам. Аз ҳаққам зиёдатиро намегирам. Ба инҷо овардани маро фаромӯш кун. Туро хоҳиш намекунам. Ба ту гуфтам, гир инро. Чӣ хел симояшро вайрон карданд. Худоё маро роҳе нишон деҳ. Ин хоинони миллатро таъқиб кунам ё ин ки таваккал кунам. Лабай усто, чӣ мехостӣ? Чӣ истодаӣ? Чӣ хел чӣ истодам? Дигар кор надорӣ? Аллоҳ бекоронро дӯст намедорад. Коратро кун, шахсро наист. О, худои бузургам, паёмро гирифтам. Шуд набошад. Ту намефаҳмӣ магар? Ту ба ин хона намедароӣ. Мегзорам ин тар бошад. Набошад духтарамро ба инҷо ҷеғ занед. Ҷеғ намезанам. Ту ҷеғ назанӣ, ман медароям. Шумо ҳам кашола кардед. Эй, оҳиста, чӣ кор мекунӣ? Мо туро ист гуфтем. Хуш омадед, дадаҷон. Бачаҷонам. Инҷо мулки шахсист, ба хости худат даромада наметавонӣ. Бачаҷонам, Дар куҷо будед? Хуб кардед омадед. Дада, шуморо бисёр ёд кардам. Ман ҳам шуморо ёд кардам. Нурбону, духтарам, чӣ ҳол дорӣ? Чаро рӯятро гардондӣ, духтарам? Бо ман гап зан охир. Ягон ҷоя дард намекунад? Хуб ҳастӣ? Хуш омадед. Шаб бахайр, хуш бошед. Чӣ хел? Хуш бошед мегӯям. Ба ман утоқе лозим. Чӣ хели утоқ? Утоқи оддӣ. Девор дошта бошад, ҳаммом дошта бошад. Ҷаноб, ман онро намепурсам. Чӣ хел утоқ мехоҳед? Як нафара мехоҳед, ҷуфт мехоҳед? Ҳаминро мепурсам. Дар асл он қадар муҳим нест. Муҳим дар назди утоқи тағоям бошад. Тағоят ҳамин ҷо меистад? Бале. Рақами утоқаш? 1205 буд ё ин ки 1300 буд. Ба худо чанд буд намедонам. Номашон? Кубилан Шаҳин. Як лаҳза мебинам. Рақами 1405 будааст. Камтар хато кардам, на он қадар зиёд. Хело фаромӯш кардед. Набошад ба шумо рақами 1406-ро медиҳем. Оли ҷаноб. Ташаккур, ташаккур мегӯям. Саломат бошед. Апа, дадам ба ту гуфта истодааст, магар намешунавӣ? Албатта мешунавам. Набошад чаро ҷавоб намедиҳӣ? Барои он ки ӯро намехоҳам. Эй дада, ба шумо чанд маротиба гуфта будам, ки шуморо дидан намехоҳам. Чаро ин қадар якравӣ мекунед? Чаро то ҳол ба ин ҷо меоед? Магар намефаҳмед, ки бо шумо вохӯрдан намехоҳам? Бароям наменигарӣ? Ман туро намефаҳмам. Гап зан охир. Э, набошад чаро меояд, дада? Чаро барои дидани ман ин қадар якравӣ мекунед? Магар ман мехоҳам, ки дар пеши ин марду ин зан аз духтарам суханҳои дарднок шунавам. Ту духтари ман ҳастӣ. Чӣ ки бошад, духтарам ҳастӣ. Туро набинаму сухане нагӯям ва худ намеоям. Акнун мефаҳмӣ? Новобаста аз рад карданат боз барои дидани ту меоям. Охир ту духтари ман ҳастӣ. Мемдо? Магар ту намурда будӣ? Ором бош, Пикас. Ин одам дар ин ҷо чӣ кор мекунад? Ман ҳам ҳаминро пурсиданиям. Ӯ дигар Мемдуҳ нест. Номаш Барот. Ба ту дар бораи одамҳои он ҷо гуфта будам. Ҳоло анҷом ва бомбаи охиринам. Акнун ӯ бо мост. Хуб, аммо ин одамро чӣ гуна бовар мекунем? Ӯ Наҷибро дар пеши чашмони ман парронд. Рост мегӯӣ? Албатта, Пикас, албатта. Аз ман шубҳа кунеду аз Барот асло шубҳа накунед. Навбати ту шуд. Ин чӣ аҳвол аст? Мумкин тарафдоронат ғавғо бардоштанд? Лаҳзаҳое буд, ки ба худ гуфтам замин кафаду ман дарунаш дароям. Ту гуноҳе надорӣ. Ин як туҳмат буд. Фаҳмидан мехоҳам, ки онро омода кардааст. Кӣ мешуд? Йигит ин бозиро омода кардааст. Аҳ, Йигит! Аҳ! Қасам мехӯрам, ки ин шармандагӣ карданро пардохт мекунӣ. Сардорам, хавотир нашавед. Ин ифлосиро тоза мекунам. Вақте ки роҳбари ҳизб шавам. Албатта, Пикас. Роҳбари ҳизб мешавӣ. Ин мардум чӣ шармандагиҳоро дид. Ту гила накун. Пикас, ин мардум чун моҳӣ ҳофиза дорад. Шармандагии туро низ фаромӯш мекунад. Дар майдон ду-се кор мекунем, фаромӯш мешавад. Аммо барои ин каме ба вақт эҳтиёҷ дорем. Сардорам, чӣ гуфтанӣ ҳастед? Аз ҳамлаи Йигит бехабар мондем ва ин нақшае, ки дар интихоботи 2011 доштем, барбод дод. Зеро то интихобот вақти кам мондааст. Чӣ хел мешавад? Шумо худ гуфтед ҳофизаи мардум чун моҳӣ аст. Пагоҳ бомбае метарконем, ҳодисаи ман фаромӯш мешавад. Рост. Аммо кор ба мисли пешина нест. Кам ҳам бошад, васоити ахбор аст. Ҳофизаро тоза мекунад. Агар онҳо аҳволотро мавзӯъ бикунанд, мо боз ҳам кафи дастамонро бӯса мекунем. Барои ҳамин туро дар берун нигоҳ медорем ва стратегияи навро пеш мебарем. Маҷбурем, ки туро каме дар канор бигирем. Йигит! Ҳамаи нақшаҳоро барбод додӣ, Йигит! Туро мекушам! Наҷиб сардор, ҳама мухбирро бинад. Хабарҳое ки ба ту медиҳам, он вақт нишон медиҳад ва ё маълум нест, ё ин ки маро бо силоҳ пеш мекунанд, ё ин ки ташкин бачам, натарс, ту коратро давом деҳ. Фаромӯш макун, ки ту аввал мухбир, пас он ронандаи таксӣ. Хайр, бас будагист ин қадар бозиҳо. Ин ҷоро ба синемо табдил додӣ. Шуд. Хайру хуш бикун. Шаб ба хайр. Майлаш, Нурбону, ба рӯям нигоҳ накун, бо ман гап назан. Лекин ҳатман ин қаҳрат охир меёбад. Вақташ меояд, ки маро мефаҳмӣ. Ман бошам ба умеди боз ҳам дидор то чанд муддате аз ҳаётат дур мешавам. Барои он рӯзе, ки якдигарро мефаҳмем, ҳар рӯз дуо мекунам. Фаромӯш макун. Фаромӯш накун, ки падаре дорӣ, ки ҳар рӯз бароят дуои хайр мекунад. Ҳарчанде ки маро дидан нахоҳӣ. Апа, биё ту ҳам ягон чиз бигӯ. Дада ист, нарав, бигӯ. Чӣ содай, бигӯ, ки дада ист. Моро аз ин ҷо бибар. Алперин, ту кордор нашав. Кордор нашав, гуфтам. Як тарафист. Дада! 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 Зиқ нашавед, дада. Ӯ ҳам шуморо фаромӯш накардааст. Каме сараш гаранг аст. Қаҳролуд аст. Вагарна ӯ ҳам шуморо дӯст медорад, дада. Медонам, бачам. Танҳо сабр мекунем. Ту дарсҳоятро хуб хон. Ту инҳоро фикр накун. Худо хоҳад, ҳамааш ҳал мешавад. Фаромӯш накун. Дада, дар ин хона корҳои аҷибе мешаванд. Шуморо аз ҳар як ҳодиса хабардор мекунам. Шуд. Ман аз ту хабар интизор мешавам. Lekin ehtiyot kun. Maylish. Хуб, барои сардори ҳизб таъин кардан ягон нафарро фикр доред? Табиат холигиро намепазирад, Пикас. Дар фикрам нафаре ҳаст. Ҳа, кӣ будааст ин шахси ботолеъ? Нафаре мебошад, ки мо ӯро ҳамасола ба ҳаҷи умра равон мекунем. Шаҳрҳои замонавӣ медиҳад, бо фикрҳои миллатгароӣ пеш медарояд, ба осонӣ қабулаш хоҳанд. Валлоҳ, ки лаҷоми Пикасро кашида истодаанд. Сардорам, бовар кунед, ҳама ин ҳодисаҳоро бартараф мекунам. Илтимос, ба ман имтиёз диҳед. Иҷозат намедиҳам, ки ба шаънам бозӣ кунанд. Танҳо ба вақт эҳтиёҷ дорам. Ту ин корҳоро хуб медонӣ, Пикас. Даъво шахсиятпарастӣ нест. Ту ин корро накун. Ба фикрам фаромӯш кардӣ, ки дар ин роҳ доҳиёни наздикамонро фидо кардем. То интихобот вақти кам мондааст. Вақти зиёд надорем. Бояд натиҷа бигирем. Аз ман ба куллӣ даст мекашед? Ин масъала кашол ёфт, Пикас. Аз ту даст намекашем. Оромиятро мехоҳем. Ба мисле ки ба як муддати кӯтоҳ бозигарро иваз мекунем. Сайру гашт кун, ҳаво бихӯр, ором шав, Пикас. Чӣ хеле ки хоҳед, ҳамон хел бошад. Акнун моро иҷозат деҳ. Нақшаҳои 2011-ро аз ҷои мондаамон давом медиҳем. Медонед, вақти зиёдатӣ надорем. Вой очам, вой, ака йигитро бубин, бо як ҳамлаи хурд чойи шухури Пикасро пур кардааст. Ин Пикаси калон ба мисли моҳия дар кунҷи об монд. Офарин, офарин ба ака йигит, офарин. Акнун сари корамон мешавад. Мемду, кани ту бигӯ, ин қадар ҷои бисёру ту чаро зиндонро интихоб кардӣ? Барои он ки аввалин зарбаи оғозкунандаи хунини соли 2011 бар ҳукумат мешавад. Чӣ хел? Каме шаҳр де? Сардорам, ҳамин корро дигар гурӯҳ мекунад. Ба дидбонгоҳҳо ҳамла мекунанд, ба марказҳои маҳаллӣ, ба беморхонаву мактабҳо, дар ҳама ҷо байрақҳоро меовезанд. Ин амал ҳукуматро беқуввату бечора нишон медиҳад. Таслими ҳукуматро бар террор нишон медиҳад. Забти зиндон ба ин кор намаку тундӣ зам мекунад. Агар зиндонро забт кунем, ба як тир се фохтак мезанем. Фохтакҳоро шарҳ бидеҳ. Бо хабари шаҳидон ҳисси ҷавононро боз дар ҳаракат медарорем. Зиндониёни гурӯҳҳои террористиро силоҳ дода барои амалиёти тоза истифода мебарем. Ҷинояткоронро барои ҷиноят озод мекунем. Халқро аз ҷон безор мекунем. Бисёр хуб. Ҳукумат кӯчаро назорат мекунад. Эътирозгарон дар кӯчаҳо роҳ мегарданд. Намоишгоҳҳо, маҳаллаҳо, амалиётҳои бо шиддат. Дар дохил як суде ташкил мекунем ва он нафароне ки монеаҳои корамон шудааст ҳукм мекунем. Бо ҳамин тариқ машқи кори судиро аз сар мегузаронем. Табаддулот кардан ҳатмӣ мешавад. Барои кардаашон мегурезанд ва барои пинҳон шуданашон намегузоранд, ки баҳона ёбанд. Ягона роҳ табаддулот мешавад. Чӣ? Мутмаинӣ? Бале, сардорам. Чӣ шудааст? Дастгоҳҳо нишонае гирифтанд. Аз ин наздикиҳо моро гӯш карда истодаанд. Дар ҳол ёбед онҳоро, ҳар куҷо ки набошанд. Итоат, сардор. Чӣ шуд? мезанад? Чаро намешунавам? Чаро овозашон хомӯш шуд? Ҳеҷ гап нест, ман шунидамро шунидам. Бояд сардор шунавад. Алло, алло, Наҷиб сардор, ин ман Ташкин. Гӯш кун, Ташкин, ҳоло вақти туро гӯш кардан надорам. Сардорам, ман маводҳое дорам, ки бояд ба шумо нақл кунам. Кадом хабари ту муҳим нест. Кӣ медонад боз чӣ хабаре дорӣ? То кай ту маро таъқиб мекунӣ? Фаҳмо, сардорам, дарҳол дида мебароям. Сардор, сардор, гӯш кун маро, гӯш кун маро. Эркен Кондо бо гурӯҳи террористӣ ба зиндоне ҳамла мекунанд. Ташкин, аз гуфтаҳои чизе нафаҳмидам. Кӣ куҷоро мегирад? Илтимос, хушрӯй, одамвор гап зан. Сардорам, ҳаминро гуфтанӣ ҳастам, ки акнун дар он дунё ба ҳазур гап мезанӣ. Алло, Ташкин, алло. Он шахсро ёфтам, сардорам, аз назди утоқамон. Қуввааш тамом шуд магар? Ҳамин кас будааст. Чӣ шуд? Магар маъқул нашуд? Чӣ кор кунем инро? Ин касро ба анбор баред. Аз болои афтоандомаш кор кардан дар кор. Оғо, маро нодуруст фаҳмидед. Ман як ронандаи таксиам. Барои чӣ шуморо гӯш мекунам? Ман ҳам бовар кардам. Ман паррандаҳоро гӯш мекунам, танҳо гӯш мекунам, аз дурӣ роҳҳои сафарашонро. Туро ба он дунё равона карда хомӯш аст. Ту ки ҳастӣ? Аз куҷое? Барои чӣ дар ин ҷо моро гӯш карда истодаӣ? Мисли Булбулхон, шояд ҷонатро бахшам. Агар хоҳед, ҳозир кунам. Чик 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 чик. Чӣ хел мисли булбул шуд? Хавотир нашав, қувваи барқро ки хӯрдӣ, ба булбул монанд мегардӣ. Қувваи барқ? Қувваи барқ мехӯрам? Ҷик ҷик. Хуш наомадед. Ин булбулро баред аз инҷо. Ака, чанд соат шуд шири аз модарам хӯрдаро аз биниям баровардӣ. Касе равон накард, мегӯям. Чаро бовар намекунед? Гӯш кун, бароям нигоҳ кун, бароям. Нафаре туро равон кард. Ака, намегӯям, ман танҳо бо ишорат ба ҳамин ҷо омадам. Чӣ хеле ишорат? Кӣ? Ман аксари вақт ишоратро аз боло мегирам. Ту бо ман масхарабозӣ дорӣ? Ту масхарабозӣ дорӣ? Туро мекушам. Куштанӣ бошӣ, бикуш. Ман рост мегӯям. Ҳаминҷо буғӣ карда мекушамад. Ё ин ки одам бар ин гап мезанӣ, ё ин ки мурда меравӣ. Бачаҳо, аз имрӯз сар карда ба пинҳон шудану худро муҳофизат кардан ҳоҷат нест. Ба ҳукумат рӯи рост ҳамла мекунем. Бародарии тамоми халқро ба охир мерасонем ва тамоми идораҳои ҳукуматро оҳиста оҳиста ишғол мекунем. Фурсат фаро расид. Албатта ки давлати қотилон мағлуб мегардад. Ҳамларо аввал аз зиндонҳо сар мекунем. Озодии гурӯҳҳои пинҳониро дубора ташкил мекунем. Аз давлат ҷавобашро талаб мекунем. Парчами худро дар болои зиндон баланд мебардорем. Омодаем, силоҳҳо тайёранд. Албатта ки давлати қотилон мағлуб мегардад. Дар зиндон суди табаддулот ва халқро ташкил мекунем ва мудири зиндонро дар ҳамон ҷо ба марг ҳукм мекунем, ба дор меовезем. ба тамоми ҷаҳон нишон медиҳем. Инҳо беҳуда кӯшиш мекунанд. Он байрақ дар он ҷо овезон намешавад. Овезон шавад ҳам дар Кани бигӯ, дар куҷо овезон мекунанд? Тамоми суханро дар ҳама ҷо намегӯянд, фаҳмед худатон. Барод, вақти рафтанамон шуд. Ба роҳ мебароем. Мо ки рафтем, бо ин кас муомила кунед. Чӣ кор кунем? Ба сараш паронеду гӯраш кунед. Илтимос, маро накушед. Сирре нест, ки ман надонам. Якҷо кор мекунем, паси пардаҳои ҳамаи ҷиноятҳоро медонам. Ман ҳам медонам, ки паси пардаҳои ҷиноят киҳо мебошанд. Медонӣ, кӣ кардааст? Кани бигӯ. Мо кардем. Лекин ман бешараф мурдан намехоҳам. Илтимос, маро накушед, маро бо шарафам бикушед. Биёед, бачаҳо, меравем. Ҳама ба мошинҳо. Ватоз, ту бо бачаҳо вориди зиндон шав, ман аз берун фаъолиятро мебарам. Майлаш. Эй қотилони бешараф, маро гӯш кунед. Ҳадафҳоятон амалӣ намешавад. Беҳуда хун нарезонед. Маро гӯш кунед, ҳаргиз парчам овезон намекунед. Ман бӯи қотилони бешарафро ҳис мекунам. Ба ҳамаи шумо садо мекунам. Ман аз худам сухан намегӯям, аз ғайб мешунавам. Ин девона чиҳо мегӯяд? Шумо нақша дошта бошед, худо ҳам дорад. Ман мебудам, сахт метарсидам. Шумо ҳам тарсед. Парчам бар гарданатон мебанданд. Ҳозир вақте надорем, ки ба ин аҳмақ сарф кунем. Хоб, рафтем. Аҳа. Ҳамин хел. Нарори кор. Хуш омадед, сардарам. Бифармоед, сардарам, хабарҳои бад расиданд. Ташкин ҳам ба ман нисфи шаб занг зад. Яке телефон хомӯш шуд. Ниёзе ба ту занг назадааст? Не, занг назад, сардорам. Йигит, ба ту чӣ? Не, занг назадааст. Барои чӣ пурсидед? Намедонам, боз чен чен карда гап зад. Маро гӯш кун гуфту яке телефонаш хомӯш шуд. Намедонам, чӣ гуфтан мехост. Сардорам, Ташкинро як тараф монем. Хабарҳои расида чандон хуб нестанд. Худо хоҳад, ба хайр аст. Сардорам, гурӯҳҳои террористӣ аз чаҳорчӯбаҳои худ тамоман берунтар баромадаанд. Ин гурӯҳҳои иртиҷоиву иғвоангез парчамҳояшонро дар идораҳои давлатӣ меовезанд. Ҳадафашон ҳукуматро оҷиз нишон дода, дар дили мардум ҳавои тарс андохтан аст. Овоза карда мехоҳанд давлатро ба террор таслим кунанд. Ҳамзамон бо ҳамин роҳ созмони ҷчк-ро ҳамчун давлат маънидод карда, фаъолияти худашонро месанҷанд ва ҳатто давлат эълон карданашон ҳам мумкин аст. Ака, ака, дарҳол телевизионро Чӣ шуд, Хайрӣ? Отиф, Отиф, зудтар даргирон. Ҳоло барои хабарҳои тоза рӯзноманигоронамонро пайваст мекунем. Бале, каме пештар хабари доғи рӯз ба тамоми кишвар паҳн шуд. Чӣ хабар, Хайрӣ, чӣ хабар? Ака, худа дида истодаӣ. Тақрибан як соат пеш гурӯҳи террористӣ ба яке аз биноҳои ҳукуматӣ бо силоҳ ҳамла карда, ишғолаш намудааст. Қувваҳои низомӣ мудохила карданд ва мухолиф ҳам тирхонӣ карданд ва ҳамин тавр тирпарониро оғоз карданд. Талафоти ҷонӣ ва ё захмиён ҳастанд? Ҳоло шумораашонро намедонем, лекин тахмин меравад, ки мурда ва захмиён хеле зиёданд. Саволи охирин: ҳуҷумкунандаҳо киёянд? Тибқи маълумотҳое, ки дар даст дорем, ҳоло кӯшиш доранд, ки парчами Туркияро поён намуда, парчами ҷҷкро Бешарафон. Гуфта мешавад, ки бо ин роҳ худро дар минтақа соҳиби истиқлол эълон мекунанд. Аммо хабарҳое ҳаст, ки қувваҳои низомӣ монеаи ҳадафашон шуданд. Ин буд якчанд хабарҳое, ки то ин дам мо омода кардем. Ташаккур. Барои хабарҳои тоза боз бо шумо мепайвандем. Ака, ин силоҳ чанд тир мегирад? 14 ё 16? Эй, ту ҳам бисёр гап мезанӣ. Вақти мурданат расидааст. Дуои охиронатро бикун. Ака, то тамом карданам 20. Чаро? Дуои охиринамро. Маълум аст, ки аз ман дароз мекашад. Зудтар бош. Ба охир расондӣ? Сабр кун, кам монд, тамом мешавад. Офарин, сухани охирин дорӣ? Дорам. Чӣ будааст? Ба дӯстон шоҳид салом равон мекунӣ? Ҷик, ту худатро эҳтиёт бикун, мегӯям. Ту ягон маротиб филми ҷангӣ тамошо накардаӣ? Ҳозир ман чӣ кор мекунам? Чӣ кор мекунам? Ором, ором бош, ором, худро ба даст бигир. Онҳо барвақт ҳаракат карданд. Иншоалло ин амалашонро ба тамоми кишвар паҳн карда наметавонанд. Худо нишон надиҳад, вагарна мардум бадхоҳи якдигар мегарданд ва куштор зиёд мешавад. Дар ҳол тамоми қумандонҳои минтақаро бояд такроран огоҳ намоед. Миқдори муҳофизони биноҳоро зиёд гардонед. Фаҳмо, оғои Мазҳар. Ин хабар аз марказҳои муҳими Халидия расидааст. Як гурӯҳ силоҳдорон ба ҳукумат ҳамла кардааст, мегӯянд. Қувваҳои махсус дарҳол мудохила карданд. Агар мудохила намекарданд, беҳаё парчамро поён мекарданд. Аз ҳама муҳим шаҳрҳои калон аст. Агар ба ин шаҳрҳо ҳаракат кунанд ва агар байрақҳояшонро овезон кунанд, маҳв мешавем. Маҳв. Худо нигоҳ дорад. Мо ҳам интизор нашавем ва бояд омода бошем. Куҷо шуде, ҷин занад? Ба ман дарҳол телефонатро деҳ. Ин хел бошад, гуноҳ аз ман рафт. Чӣ кор кардӣ, девона? Маро парондӣ. Агар намехоҳӣ, пой дигаратро мепаронам. Телефонатро барор. Шуд, шуд, напаро. Рақами телефони сардор чӣ буд? Ба ёд дор. Ташкент, ба ёд дор. Мо ба ҳадаф наздик мешавем. Кане шуморо як бинем, сӯзонеду нест кунед ва байрақро овезон кунед. Ҳамроҳи мо тамоми дунё бубинад. Тамоми дунё? Чӣ хел? Каяминик ахбори оммаи байналмилалиро хабар дод. Ҳама дунболи хабари бузург. На танҳо кишвар, балки дунё дар ҷунбиш мешавад. Сардор, телефонатро бардор зудтар. Наҷиб Илмаз. Сардорам, манам Ташкент. Ташкент, боз дар куҷо лабрез шуда истодаӣ? Додари ҷон, худат ғотидаӣ, басанда нест, боз маро ба худ мекашӣ. Занг мезанӣ ва чизе нагуфта хомӯш мекунӣ. Моро машғул макун, мо кору машғулият дорем охир. Сардорам, маро гӯш кун. Одамҳо дар маркази шаҳр байрақашонро меовезанд. Эҳтиёт кунед. Ту чиҳо мегӯӣ? Дар куҷо? Ки, чӣ? Чӣ меовезанд? Ташкент, дар куҷо меовезанд? Агар донӣ, дарҳол гап зан. Ба замин, ба замин гуфтам, зуд бошед, зуд бошед, ба замин, зудтар, зудтар. Ба ман мудирро пайдо кунед. Ба диққати нафароне ки мароқ доранд, ҳама гӯшҳояшро кушояду маро хуб гӯш кунанд. давлати соҳиби истиқлоли курд ҳастем. Мо ин зиндониёнро ба номи давлати Курдистон озод мекунем.